тамошобинони азиз, бозори Корвон омадагием нигоҳ кунен. Акай Аҳмада ҳамаи борош омадагиай, марҳамат, двойкои фасон омадай, туника, ҳамаи чи омадагиай. Ассалом. Созед боротон омадага? Ира нигоҳ кунен духтарако. Қисми болода кирто омадагиай, двойкои хушрӯ омадагиай. Вай, қа хушрӯи двойко. Двойкотон ай чанд сум сар меша? Я сисим апаҷон, из спортивный молодежь, ҳамаш я сисим и тараф. Чизе аст я сиси. Духтаро, ана и тарафа бинен чиха двойкачои фасон овардиан. Аҷои пад бренд ҳамаш 130 сомон бинен. Нархи чиха нархи беҳтарин. Ай падраскови сар карда то размерои калонака мешава. Марамат биёен ина дар рӯзакошам аст. И тараф ҳамаи чи 130 сомон. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 12-ум дарвоза, 9-ум қатор ҷои Акай Аҳмад гӯян нишонтон метиҳанд духтаро. Духтаракои қаи двойко хушрӯва, и тигроша бинен. Фасони хушрӯ, двойка кати бурукдор, қавсака на? Қавси фасон ай марамат. Нархошон чанд сумай? 160 сомон. Ина духтаро бинен дароза кай қадр, туничкаяй 160 сомон. Ангорка вилвет комбинированияя. Ангорка вилвет комбинирование кардагиан. Диден 160 сомон ами қисм беҳад фасон. 6-тай чанд та расветка дора духтаро? 8 та расветка дора. Анаи дуимрия чанд сумай? 170, а ин сум 160. Ина ино нигоҳ кунед кадомаш мехдора 170 сомон. ғавса на? Ана ино 160 сомон бемехош. Хулас ҳама намуду 6-тай ҳатман биёен ҷои Акай Аҳмад, бозори Корвон. 130 сомон. 130 сомони моделош диден чихе хушрӯ. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 12-ум дарвоза, 9-ум қатор. Марамат биёен ина моделакои фасон омадагиай қайёям хушрӯ. Ё чанд пулай? Инам 130 сомон. Иқа фасонай материалуш духтаро ғавса какай и ба ҳеч намеша шута мепушен. Мана размерошон тақрибан то 52-54 мешада ҳамиё. То 52-54 мешда. Ина и тараф поён будагиё ҳамаш 130 сомони. Марамат биёен тамошо кунен духтаро. Касе омада наметуна. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Страничкашона мондагим будроен буда страничкаи хичон тамошо кунен. Иқа двойкачои хушрӯ омадай духтарако нигоҳ кунен. Боло пуш дора. Диден баъд брук дора. Брукш кишоч хушрӯвай материалшда гап нест. Нархша бо намеген 160 сомон ай. Нархшам нархи беҳтарин. Ана ин намудош ҳастай. Ёш калтатара на? Ина ё адидасо диден. Нархошон чандай? 160. Ина мино ҳамаш 160 сомони двойкачои фасон духтаро. Баъд ина ё чи ангорко? Ана ё хушрӯ. Брукошон катян 130 сомон. Мана гулошон дига хело омадагиай 130 сомон ё 160 сомон. Марамад ина брукошон кати духтаро шута мепушен ҳеч намеша. Ба кардиган ҳама яке аз брукати буд иш кардиган шая? Кардиган шая 170. Худаш то қа 170 сомон дарозай духтаро. Ай ёш чи? Ай сабзисин 130 сомон. Ай сабзиси 130 сомон. Бозори Корвон ай духтаракои ҷа тарафи Тило бозор 12-ум дарвозаи 9-ум қатор ҷои Акай Аҳмад гӯян нишонтон метиҳанд. Ба духтаро киртапочаам дора на? Киртапоча чанда? Киртай холия чанд? Ҳама ина киртои ғавсаки хушрӯ 100 сомони шидагай. Биёен. Баъд ин нархое ки озимо гуфтастем двойко нархи дона ё оптови? Дона апаҷон. Оптови бо дига нарх. Ина духтаро оптовиш бо арзон мешава. Ҳатман омада тамошо кунен. Духтаро нигоҳ кунен чихе туничкои хушрӯ, чихе вадаласкои дарози фасон омадай. Нархошон чанда инора? 90 сомон. 90 сомон беҳад материалакошон фасонакай. Нархи дона. Оптови бо арзон мешада? Оптовиш бо арзон меша. Ина и туничкашам хушрӯ духтаро нигоҳ кунен. Чанд цветая ё? Ай ҳамаш чандтаи расветка омадай. Ҳамаш 90 сумия? Оптовиш дига чизай. Касе ки опто мегирад духтаро бо арзон мешава. Фасон некем духтаро марамат биёен ай пеш бинен. Ина барбиёшам омадай 90 сомон укорочне. Ана и хели туничкошам омадай 90 сомон. Хулас ҳамаш хушрӯ. Касе туника гирай ҳатман биёен. Ана ишам дарози хушрӯ диден свитри дароз.
ҳамаи цветош ҳаст. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор ҷой Акай Аҳмад гӯяд нишонтон метиҳанд. Баъд ина нигоҳ кунед ин ҳами дувойкош ҳам хушрӯи спортивкош падбрендан нархошон 130 сомона. Ина Dior дора, Hermes дора, нигоҳ кунед. Беҳад фасон, Louis Vuitton дора, New York. Хулас ина ҳамаш 130 сомон. Ано туникои вай чанд сомай? Ангорка ҳо. 130 сом тараф ҳама Ҳа, шакар. ана вая туникои холиян ангорка хушрӯи аст ки матиралш ғавсакай, мана 130 сомон. Иам 130 сомон. Духтаро ҳатман биёен ин нуқтаи савдоро я бор хабар бигиред. Маъқултон мешава. Борошон беҳад сифатҳои хуб доранд.